Салом дӯстон. Соли 1895 дар Чикаго биноеро месозанд, ки ба номи Home Insurance Building машҳур буд ва баландии ин бино 42 метрро ташкил медод. Аммо баъд аз гузашти чанд соле ду ошёнаи дигар болои ин бино месозанд, ки баландиаш қариб 55 метрро ташкил медод. Ва архитектори ин бино Уильям Лебарн Дженни буд, ки ӯро ҳамчун падари балондошонаҳо дар таърих мешиносанд. Ва баъд аз сохтмони ин бино сохтани биноҳои баландошона дар ҷаҳон бениҳоят машҳур гашт. Ва имрӯз мебинем, ки дар соли 2018 5 бинои баландтарини рӯи замин кадомҳо ҳастанд. Инак рафтем. Дар ҷои панҷум биное ба номи Lotte World Tower меистад, ки дар шаҳри Сеули, Кореяи Ҷанубӣ қарор дорад. Сохтмони ин бино соли 2005 сар шудааст ва соли 2016 ба итмом расонданд. Ва баландии ин бино бошад 555 метрро ташкил медиҳад. 123 ошёна дорад ва 6 ошёнаи зеризаминии дигар. Дар ин бино мағозаву офис, хонаҳои истиқоматӣ, гостиница ва аз ҳама ошёнаҳои баландтаринаш аз 120 то 123 смотровая площадка мебошад. Ва барои сохтмони ин бино $3.5 миллиард сарф карданд. Бинои ба номи Маркази байналмилалии молиявии Пинан дар ҷои чорум меистад. Дар шаҳри Шенҷени Хитой қарор дорад. Баландии ин бино 599 метрро ташкил медиҳад. Сохтмонаш соли 2009 сар шуда, дар соли 2017 ба итмом расонданд. 115 ошёна дорад ва 5 ошёнаи зеризаминии дигар дорад. Архитектори ин бино Педерсен Фокс мебошад ва қариб $1 миллиард дар сохтмони ин бино сарф карданд. Дар ҷои сеюм бошад силсила биноҳои Абраҷалбейт қарор дорад, ки дар шаҳри Маккаи Мукаррамаи Арабистони Саудӣ аст. Абраҷалбейт 7 биноро дар бар мегирад, ки аз ҳама пасттарини онҳо 240 метр ва аз ҳама баландтаринашон бошад 601 метр баландӣ дорад. Сохтмони ин бино соли 2004 шурӯъ гардида, дар соли 2012 ба итмом расонда. Ҳамагӣ 120 ошёна дорад ва масоҳати дарунии ин бино 1.5 миллион метри квадратиро ташкил медиҳад. Дар маросими ҳаҷ метавонад зиёда ба 100 000 ҳоҷӣ хизматрасонӣ кунад ва 800 ҷойи автомобилӣ дорад. Дар болои ин бино ҷойи нишасти 2 вертолёт вуҷуд дорад ва дар баландии 400 метр бошад. Соате вуҷуд дорад, ки диаметри ин соат 43 метрро ташкил медиҳад ва ин аз ҳама соати баландтарин дар рӯи замин ҳисоб меравад. Вазнаш бошад зиёда аз 100 тонна аст. Дар ҷои дуюм бинои ба номи Шанхай аст, ки дар шаҳри Шанхай, Ҷумҳурии Мардумии Хитой қарор дорад. Баландии ин бино 632 метрро ташкил медиҳад. Масоҳати дарунии ин бино 380 000 метри квадратӣ мебошад. Сохтмони ин бино соли 2008 шурӯъ гардида буд ва 7 сол идома дод. Соли 2015 ба итмом расонданд. Ҳамагӣ 130 ошёна дорад ва дар ин бино якбора метавонад 16 000 одам кору фаъолият кунад. Дар ҷои якум бинои ба номи Бурҷи Халиф аст, ки дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб қарор дорад. Баландии ин бино 828 метрро ташкил медиҳад. Сохтмони ин бино бошад соли 2004 шурӯъ гардида буд ва дар соли 2010 ба итмом расонданд. Масоҳати дарунии ин бино 344 000 метри квадратиро ташкил медиҳад ва 163 ошёнаро дар бар мегирад. Дар ин бино хонаҳои истиқоматӣ, меҳмонхона, офис ва маркази савдо қарор дорад ва дар сохтмони ин бино 4.1 миллиард доллари амрикоӣ сарф карданд. Инак дӯстон, ин буд 5 бинои баландтарини рӯи замин дар соли 2018. Ба канал обуна шавед ва ҳамеша бо иттиҳод бошед. Худоҳофиз.